ҳама мегуфтанд ки набояд равам. ҳамсояҳо механдиданд ва баъди рафтанам ҳар гап мебуфтанд. ҳатто хоҳарам ҳам мегуфт ки кӯдаконатро канор нагузор, бе ту андӯҳгин мегарданд. аммо ман медонистам ки гапи онҳо фарзандонамро сер намекунад. ман ягона таъминкунандаи оила мебошам. шавҳараш нест худашам рафтанист. ин чӣ модар аст? ҳамсояҳо маро танқид мекарданд, аммо модарам дуо карда мегуфт: духтарам, агар ту наравӣ ки моро мехӯронад? вақти бо фарзандонам хайрухуш карданд, дилам пора шуд ва ман медонистам ки дигар роҳ надорам. муҳоҷират осон нест. ҳар рӯз аз субҳ то шом кор мекардам. милисаҳо беасос ҳуҷҷат мепурсиданд ва дағалона рафтор мекарданд. мизоҷон гапҳои паст мезаданд, аммо ман тоқат мекардам ва хомӯш мемондам. онҳо намедонистанд ки ман барои кӣ ин ҷо ҳастам. ман зане будам ки барои фарзандон ва модари пирам зиндагӣ мекардам. модар, кӯдакон чӣ хеланд? хубанд духтарам, ту худатро эҳтиёт кун. модарҷон, мо шуморо пазмон шудем. ман ҳам онҳоро пазмон мешудам. ҳар шаб бегирья хоб намерафтам. ҳар боре ки мехостам таслим шавам, онҳоро фикр мекардам. фарзандонам ки барои онҳо орзуҳои калон дорам. модарам ки барои ман қувват медиҳад. муҳоҷират маро хеле қавӣ кард, вале муҳаббатам маро зинда медошт. ман медонистам ки ин ҳама барои онҳо аст. ман медонам ки ҳамаи ин азобҳо барои онҳо арзанда аст. як рӯз фарзандонам мефаҳманд ки модарашон чӣ қадар онҳоро дӯст медорад.